Салому алейкум ва баракатуҳ. Дар городи Екатеринбург масҷид Абу Ҳанифа Румсо бародарон ина инҷа нишон медиҳем мо наздик када мисол метавонем ки дар конкурс иштирок кунем. Кадоме ки кулли Қуръона ҳофизи Қуръонаи бисёр метавонад ки иштирок кунад барои занҳо аз соати 10 то соати 1:00, барои мардҳо аз соати 14 то 17:00 метавонем ки биёем иштирок кунем. Бо ҳамҷа мисол наздиктар каша мисол бухонем биёем марҳама иштирок кунем. бо як шука нишон теҷои машта кадо бародарон кадоме ки метавонад иштирок кунад биё марҳама кадоме кулли Қуръона мо ҳамҷада мегузорем. ина бародарон ҳамҷада медоем масҷида иштирок кунем. ё кам як минут раван ҳар шотаки бухона кадом метавонад кадоме ки кулли Қуръона биё иштирок кунад. бародарон ин вақти биремада декабрда 3 декабр масҷиди Абу Ҳанифа Репина 42 Репина 42 Репина 42 кадоме ки метавонем бародарон биё масҷиди Абу Ҳанифа кадоме ки мебиёям биё иштирок кунад. сол ҷои якума мегирем ҷои дуюма мегирем биёем ина бародарон аллоҳ баракатон битиҳад. видеоро бинен баъд дам бигирем дига боша.